яке аз принсип ва вазифаҳои асосии фаъолияти мақомоти милитсия ин пеш аз ҳама пешгирии қонуншиканӣ ва ҳама гуна амалу кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ мебошад, ки ин дар натиҷаи рейду амалиётҳои профилактикӣ, нашри хабару иттилоот тариқи васоити ахбори омма ва шабакаҳои интернетӣ ҳамзамон бевосита зимни пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ амалӣ карда мешавад. воқеан баъзе аз шаҳрвандон аз надонистани қонун даст ба кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ мезананд, ки дар натиҷаи пешбурди корҳои фаҳмондадиҳӣ маърифати ҳуқуқи худро ғанӣ сохта минбаъд аз кирдорҳои хилофи қонун даст мекашанд. аз ҷумла чанде пеш тариқи сомонаи расмии Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба рӯйпӯш намудани автомашина бо плёнкаҳои махсус хабаре нашр гардида оид ба мамнӯъ будани ин кирдор соҳибмулкони автомашинаҳо огоҳонида шуда буданд. бо мушоҳидаи ин ҳолат як нафар соҳибмулки автомашинаи тамғаи Мерседес Бенз, ки айнан бо чунин плёнка нақлиёти худро рӯйпӯш намуда буд, ғайриқонунӣ будани кирдори худро дарк намуда бо хоҳиши худ ҳолати қоидавайронкуниро бартараф намудааст. Номбурда ҳамзамон ҳангоми бартарафсозӣ ва канда гирифтани плёнкаро ба навор гирифта тариқи шабакаҳои иҷтимоии Инстаграм ба суроғаи Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ирсол намуда, аз дигар ронандагон хоҳиш намудааст, ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври қатъӣ риоя намоянд. вобаста ба ин, роҳбарияти Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе расман ба ин шаҳрванд изҳори сипос намуда, таъкид менамояд, ки риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ барои ҳамагон ҳатмӣ буда, пеш аз ҳама ин нишондиҳандаи сатҳи маърифатнокии ҳар як шаҳрванд мебошад.